Ойбек Турсунов, домоди калонии президент Шавкат Мирзиёев 75% саҳмияи бренди Uzcard-ро ба даст овард. дар ин хусус бо истинод ба феҳристи ягонаи давлатии корхонаҳо ва ташкилотҳо радиои Озодӣ хабар медиҳад. тибқи манбаи иттилоотии кушода, муассиси маркази ягонаи процессинги ҷумҳуриявӣ бренди Uzcard тағйир ёфт. Ойбек Турсунов соҳиби 75% сармояи саҳомии Uzcard гардид. қаблан хабар дода шуда буд ки Промадик Инвест, ки 95% саҳмияҳои он ба Ойбек Турсунов тааллуқ дорад, 36% саҳмияи Капитал Банкро ба даст овардааст. Yil oxirigacha butun Uzcard tizimida ishlab kelayotgan barcha ёдрас мекунем ки Uzcard ин бренди маркази ягонаи процессинги ҷумҳуриявӣ мебошад. имрӯз системаи пардохти байни бонки Uzcard Ассотсиатсияи бонкҳои Ӯзбекистонро аз ҷумла Бонки Марказӣ, Маркази ягонаи процессинги ҷумҳуриявӣ, 30 Бонки ҷумҳурии Ӯзбекистон ва 40 агрегаторҳои пардохтро муттаҳид мекунад. айнан бо чунин роҳ Гулнора Каримова дар замони ҳукмронии падараш моликият ва бизнесҳоро аз худ карда буд ва айни замон пас аз вафоти падараш дар пушти панҷара қарор дорад. Bu oila hozir o'z aktivlarini bankachilik yo'li orqali, kredit kartalari orqali dunyo bankachilik sistemasiga bog'lamoqchi bo'lyapti va O'zbekistondagi oqlanmagan pullarini bu shaklda oqlashga harakat boshlashgan. мушоҳидон қайд мекунанд ки зоҳиран ҳоло вақти он расидааст ки тамоми соҳаҳои тиҷорат ва моликиятро клани президент Мирзиёев ғасб менамояд. гузашта аз ин эҳтимол дорад ки ин ҳолат то он даме ки Мирзиёев дар сари қудрат аст идома хоҳад ёфт. пас аз ин аз рӯи анъана хешовандони Мирзиёев низ ба коррупсия ва тасарруфи маблағҳои пулӣ айбдор карда мешаванд. Chunki oldingi metodlar bilan nakit pullarni chet elga olib chiqish, offshorlar orqali pullarni oqlash Karimov davrida fosh qilindi va keyinchalik hozirgacha fosh qilinib kelyapti. Dunyo antikorrupsiya tashkilotlari O'zbekistonni juda qattiq nazorat ostiga olgan.